ва касое ки через суд депорт шудаянд Барон ва Абдурозиқ нияти таможни диромадан ё не ҳеҷ мутаассифона ман намедонам. Барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристи Ҷеб. Тамошобинони азиз, мо дар видеои имрӯзамон як маълумоти нав ба ҳамаи шумо мерасонем ва комментарияҳое ки нависондагиенд мехонем ба саволотон ҷавоб мегардонем. То охири навор бо диққат тамошо кунед. Ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам ки рӯзи 25 ноябр конкурси ма ба анҷом мерасад ва билетҳомон камтари дига мондагианд. Касе мехоҳад билет харидорӣ кунад, рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран ҳастанд. Бинависонед дар WhatsApp як билет 300 рублай ва касе ки 5 та билет мехарад 2 билети дига айноми ма ба шумо туҳфа карда мешавад. Билет бихар ва бахти хита бисанҷ соҳиби приз мешавед. Аввалин ахбороти мо оиди Москав аз муҳоҷирон ба таври оммавӣ даст намекашад. Мо як чанд рӯз пеш видео карда будем ва гуфтем ки муовини биноҳои сохтмонии Федератсияи Россия шаҳри Москав як лоиҳае пешниҳод кард ва гуфт ки биноҳои сохтмонии Москав аз муҳоҷирони меҳнатӣ даст бикашанд. ва имрӯз як ахбороти нав дар ҳамин маврид биромад. Шаҳрдори Москав дастур дод ки шумораи муҳоҷирон дар сохтмонҳо дар чорчӯби барномаи навсозӣ коҳиш дода шавад. Сардори идораи сохтмони пойтахт ин тасмимро шарҳ дод. Дар сохтмонҳо дар доираи барномаи навсозӣ ба таври оммавӣ аз муҳоҷирон даст намекашанд, менависад РИА Новости. Ва инчунин қайд намуданд ки вақте мо ба кормандон шартнома мебандем, мо наметавонем дикта кунем ки аз куҷо ва чӣ мавод харидор дар кор ва ба кадом нерӯ иншоот бунёд кардан лозим аст. Гузориш ҳамвор ва тадриҷӣ хоҳад буд. Фармоиш аз ҳаракат мекунем, гуфт Закруддинов. Вай тавсеҳ дод ки дар барнома идеяи баланд бардоштани ҳосилнокии меҳнат аз ҷумла тавассути бунёди корхонаҳои истеҳсолӣ барои сохтмони хонаҳои дорои шароити мусоиди корӣ пешбинӣ шудааст. Яъне ки бародарони азиз, ба таври оммавӣ айни ҳол дар Федератсияи Россия шаҳри Москав барои кор ва фаъолият кардани муҳоҷирони меҳнатӣ даст намекашанд. Ва як чизи дигарам қайд мекунем ки ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Россия қарор дорад ва кору фаъолият мекунад, барои Федератсияи Россия ин плюси бениҳоят калон мебошад. Чунки шаҳрдори Москав низ ин чиза қайд намуда буд ки дар биноҳои сохтмоние ки муҳоҷиро кор мекунанд, шаҳрвандои Федератсияи Россия кору фаъолият карда наметавонанд. Ва дар ҳоле ки агар муҳоҷиро кору фаъолията дар биноҳои сохтмонӣ қатъ кунанд, яъне бас кунанд, қувваи кории сохтмонҳо ба поён мефурояд. Яъне ки қувваи коришон суст мешавад ва коршон ақиб мезанад. Ба ҳамин хотир фикр мекунем ки аз муҳоҷирон ҳеҷ вақт саркашӣ ва дасткашӣ намекунанд. Ман мехоҳам як чизи дигарам қайд кунам аввал ва баъд барномаи хидмат давом мекунам. Бисёри нафарҳо дар Инстаграм ё ки дар комментарияҳои ютуби ма нашод ду шахсияте бисёр савол доданд. Яъне ки Барон ва Абдурозиқ чиқаде ки бигем дар Средни Азия машҳуртарин блогеро ба ҳисоб мераванд ва ба маълумотҳое ки дар шабакаҳои интернетӣ паҳн шид хитон аллакай дарак дорем. Касе ки дарак надошта бошад, дирӯз дар канали Авлод Медиа як видео биромад ва акай беҳрӯз дар он навор қайд кард ки дигар бо Абдурозиқ ҳамкорӣ надорад. Ва оиди ҳамин масъала бисёри нафарҳо савол доданд, маро пурсиданд ва фикри ақидата баён гуфтанд. Ман оиди масъала ягон чӣ гуфтан намехоҳам. Яъне ки чизе ҳаст байни ӯ шахсиятҳо ва фикри шахсии ман ҳамие ки оянда агар ки якҷоя бошанд хубтар, чунки аз нол вақте ки ай нол ба як одам як кор сар мекунӣ, оянда успешни мешавӣ, якҷоя бошӣ хубтар. Ва ман ба ҳардушон бурдборӣ мехоҳам, худованд куна ки аз ида зиёдтар ба қуллаҳои баланд бирасанд, ҳамеша якҷоя бошанд, номбардори миллат бошанд ва номбардори ватан бошанд ва яке аз успешнитарин блогерҳо бошанд дар ҷомеаи ҷаҳонӣ, на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки на танҳо дар Осиёи марказӣ.
дар тамоми дунё ҳардушон машҳуртарин блогерҳо бошанд ба ҳардушон бурдборӣ. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Комрон Раҳматуллоев нависонда. Якай сорбон мегӯянд ки аблава то 10 ё 15 декабр ҳамин гап ростае, ҷавоб медоди пешакӣ раҳмат. Не бародари азиз, фармон 27 ноябр ба имзо мерасад. даъват ба хизмат тамом мешавад. Малаков нависонда. Салом алейкум, акай сорбон чӣ ба запретҳо то ҳол маҳкамаи авф шуд. Касе ки запретҳош кушода шуд, хоҳиш мекунам дар комментария бинависонед, то ки дигарон бубинанд дар ҳақиқат бовар кунанд. Алиҷони Ғармӣ нависонда. Хушомад якай сорбон ба ғарибӣ. Аллоҳ нигаҳбон бошад. Хуш бошӣ бародари азиз, худованд ҳамаонро нигаҳбон бошад. Ҳамза Алиев нависонда. Якай сорбон кай роҳи оҳан кушода мешавад. мутаассифона аниқ нест ки Россия ва Тоҷикистон кай роҳи оҳанаш кушода мешавад. Ҷамолиддин Зарипов нависонда. Яка мана 5000 штраф кардаги судебни видварени дорам. 2 сол шид. Қоғазша гум кардам, спориданаш рафтанд аэропорт намегардонанд, билет дорам, илтимос ответ навис братан. 5000 штраф кардаги бошанд, видварени доштаги бошӣ бародари азиз, 2 сол шидаги бошӣ, яъне қоғазша гум кардаги бошӣ, то бояд ки возвращение на родину бигирӣ барои мақсад проблема нашидан дар аэропорт. Боз Ҳаитов нависонда. Ассалому алейкум акай сорбон, ма дар шаҳри Уфа қарор дорам. Тоҷикистон рафта права гирифта метавонам дар хона отпечатка сурат дорам. илтимос ҷавобти раҳмат пешакӣ. бародари азиз, вақте ки ту шаҳодатномаи ронандагӣ мегирӣ, дар уҷа имтиҳон меспорӣ ва бадани ту ҳатмия барои дастрас кардани права. Жалилов нависонда. Салом ака, касоне ки депорт шуданд бо тариқи суд бо статьяи сабугиноҳро кай авф мекарда бошанд. Авф Тоҷикистон нияти таможни даромадан дорад ё ки не пешакӣ раҳмат. нияти таможни даромадан ё ки не, ҳеҷ мутаассифона ман намедонам. Аниқ нест, чунки ягон маълумот нест дар ягон ҷо оиди чиз. ва касое ки через суд депорт шудагиянд авф нисбати ӯ шахсиятҳорам нест. Воҳидов нависонда. Рейд сар шида боша бо ту чо омадӣ? Пагада видео мекунӣ шаҳлода фарометӣ. Шаҳло бин моролтан хӯрдестем. Шутка. Шӯхирам шӯхӣ дора бародари азиз. Не ки худованд кунад ки ҳеҷ каси мо дар пастиҳо назанем дар ин ғарибӣ аввалан. ва мо ба як мақсади хуб, ба як нияти нек ба Федератсияи Россия сафар кардем. иншааллоҳ боварӣ дорем ки уҳдаи кору фаъолиятмон дар иҷа мебуроем ва боз дасти ёрӣ ба дигаронам дароз мекунем, яъне ки кӯмакмон иншааллоҳ ки ба дигаронам мерасад. Қаҳоров нависонда. Салом алейкум акай сорбон, агар патент надошта бошӣ, регистратсия тамом мешавад, регистратсияро продлит кардан метавонам. бале бародари азиз, чандин роҳҳое барои продлит кардани регистратсия, яъне ки патент доштан ва надоштан. видеоша ма дина кардагиам, ҳама нозикиёша фаҳмондагиам. бидро видеои динагиро тамошо кунем. Умед Мирзоев нависонда. Якум видео дар Россия хуш омадӣ. Агар нест бародари азиз, ҳазор раҳмат ва ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки видеоро максимални дастгирӣ кунед, дигар одам равон кунед, то ки кор фаъолиятмон дар иҷа мо нав оғоз кардастем. раҳ рӯи иҷарам ёд бигирем ва дар шайпаи корбормон бошем, кору фаъолият кардан бигирем. ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем бародаро. ягон саволи иловагӣ боша, агар дар комментария саволотонро бинависонед, дар канали мо ҳатман обуна бошед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.